дар ин осорхона дастовардҳои фаъолияти 96 солаи авиатсияи тоҷик ҷамъоварӣ шудааст. ин акси аввалин парвози ҳавопаймо аз Бухоро ба Душанбе аст ки соли 1924 анҷом шудааст. дар 96 соли фаъолияташ авиатсияи шаҳрвандии тоҷик бурду бохти зиёдеро пушти сар кардааст. аммо имсол кормандони он иди касбиашонро дар ҳоле ҷашн мегиранд ки дар пайи хуруҷи бемории COVID-19 парвозҳои мунтазам қатъ гардида бахше аз кормандони соҳа ба рухсатии бемузд фиристода шуданд. маҳмуд муҳаммедов таҷрибаи беш аз 40 соли ҳавонавардиро дорад. мегӯяд дар таърихи 96 солаи авиатсия бори нахуст чунин вазъ барои ин соҳа пеш омадааст. ҳамин соланги пандемия барои авиатсияи на ин ки тоҷик ба ҳамаи давлатҳо бисёр зарари калон овард. барои ин ки коргаро бемаош монданд. агар парвоз нашавад даромади авиатсия нест. таҳлилгарон мегӯянд зарбаи коронавирус ба бахши ҳавопаймоӣ хоси дигар кишварҳо низ ҳаст, вале сарфи назар аз ин кори авиатсияи тоҷик номуваффақ мебошад. мутаассифона бахши ҳавопаймоӣ ё авиатсия дар тоҷикистон низ мисли ҳама бахшҳои дигар ғорат шуд ва аз як бахше ки аз як соҳае ки мешуд онро ба бренди кишвар табдил доду тавассути он фурудгоҳҳоро ба хабҳои байналмилалӣ ва ҳаддақал минтақавӣ табдил дод ва бахши сайёҳиро рушд доду кишварро ба як кишвари даромадгиранда аз сайёҳат табдил дод ва як харобазор бадал шуд. ин назари таҳлилгар дар ҳолест ки масъулони оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии тоҷикистон аз фаъолияташон пайваста ситоиш мекунанд. фаъолият дар асоси санадҳои меёрии ҳуқуқии танзимкунандаи соҳа ба роҳ монда шудааст. корҳои пешрафти соҳа доимо зери назорати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти ваколатдор соҳаи авиатсияи гирайданӣ ба роҳ монда шуданд. тоҷикистон ду ширкати ҳавопаймоӣ ватанӣ яке Тоҷик Эйр ягона ширкати давлатӣ ва дуввуми ширкати хусусии Сомон Эйрро дорад. охири соли 2018 вазъи молии Тоҷик Эйр бад шуд ва ҳавопаймоҳои ширкат аз парвоз монданд. парвозҳои баъдии онро ширкати хусусии Сомон Эйр амалӣ кард. дар баробари ин ду ширкати ватанӣ 12 ширкати ҳавопаймоии хориҷӣ низ дар бозори авиатсияи кишвар хизматрасонӣ мекунанд. акси парвози аввалин ҳавопаймои хурд то ҳавопаймоҳои калонҳаҷми мусофирбару борбар давраи рушди авиатсияи граждании тоҷик аст ки дар ин осорхона маҳфузанд. аммо дар ин чанд соли рукуди бахши муҳими авиатсияи ватанӣ дар осорхона чӣ боқӣ мемонад вақт нишон хоҳад дод.